قافیه چیتکه همش باشه. Йоу, ҷавди красавчик, сараш кинам. سرشکه. Йоу, дист да ҷонони лавош ранги димбай гуспан. Моторша шусе, диди ки тез астан се заману нака. Рафтем. Ҷонони қиш, сарад ранги муш мехери, муш мерай ай ҳуш. Пес нашид. Ай сар, хушро. Нава барод гирифтаги бидум. Хаҷ гап не, рафтем. Ҷонон, сарад ранги қуруд, дори ду табуруд, мехери ягон гуруд. Пес, намеша вохи. Ту пеш медави миёй. Бояд наҷмиай ҷо. Охи тура ҳамора буфаҳам. Ҳамере перисто барои ҳам бия бита қабидан да болои бид як гала медавам. Не ки ма пишком медавам. Диди? Уже якин бора уже чихи давидестам. Хе пиёда пишком прямои бита қабидестам. Давай. Далши мерем агане. Да болои бит мекунем ше бам бит. Нави ки ҳама трекоша ҷонони лав менависа. Гӯш кунен мара ҳозӣ ҳардид мекунен алик малик. баъди ӯ мехӯрен ягон валик. Охи нави кадаиҷа қуш наку. Олуай қафои ман аркамани тиюм. Оли бонага треки барун қати авдозиха фарзанди кӯҳои баланда ман навистагиюм. Likey